барои ягон мушкилоти худшон метавонанд ки ба он рақам дар тамос бошанд. дидтон ки ягон мушкилӣ кардагӣ нестен, бо баъди 3 моҳ ҳаққи ворид шидан дорем. салом тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. ба маълумоти ҳамаи шумо як информатсияи навам мерасонем. бо диққат то охирша тамошо кунед. як хабари муҳими дигар бародарое ки агар шумо хоҳем фаҳмидан ки дар чорни спискаи Россия номи шумо ҳаст ё ин ки не, яъне ки шуморо аз Россия депортатсия мекунанд ё ки не, ҳамира фаҳмидан бихоҳем, рақаме ки рӯи экранда мебирояд дар ҳамин WhatsApp бинависонед ва ному фамилияатона проверка кунед ки дар ҳамун рӯйхати 120,000 ҳастен ё не. мавзӯи асосии имрӯзаи мо барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия рақами ягонаи машваратӣ фаъол карда шуд. шӯрои ҷамъияти назди сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия хабар дод ки кумита оид ба масоили ҳуқуқӣ барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, муҳоҷирони меҳнатӣ ва донишҷӯён рақами ягонаи иттилоотию машваратиро фаъол кардааст. яъне ки дар Федератсияи Русия барои муҳоҷирон, барои донишҷӯён, умуман барои тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби шӯрои ҷамъиятӣ назди сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия як рақами машваратӣ фаъол шид. яъне ки шаҳрвандон барои ягон мушкилоти худшон метавонанд ки ба он рақам дар тамос бошанд, умуман ҳамсӯҳбат бошанду роҳи мушкилиҳои худшона ҳал бикунанд. ҳаррӯза ба ин рақам аз шаҳрвандон бо мақсади расонидани ёрии ҳуқуқӣ ва мусоидат дар ҳалли мушкилот аз ҷумла оид ба масъалаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ зангҳо ворид мешаванд. инчунин барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар рӯзи шанбе ва якшанбе аз соати 11 то 16:00 дар суроғаи кӯчаи Чаянов 3 утоқи 302 назди истгоҳи метрои Маяковский ҳуқуқшиносҳои шӯрои ҷамъиятӣ машваратҳои ҳуқуқӣ ва маслиҳатҳои ройгон медиҳанд. ҳамин адресе ки мо гуфтем метавонед шумо ҳамин адреса дахтон сахранид кунед, ягон ҷода бинависонед. ҳар рӯзи шанбе ва якшанбе шаҳрвандон метавонанд ки ба ҳамин суроға рафта муроҷиат кунанд. умуман ягон проблемаи муҳоҷиратӣ дорен ё ки донишҷӯӣ дорен, фарқ надорад. ин хизмат барои тамоми мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад аз ҷониби шӯрои ҷамъиятии назди сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия. фикр мекунам як хабари беҳтарин барои мардуми тоҷик дар Федератсияи Русия мебошад. аз ин фурсат истифода бубаред ҳама каса. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо агар ки ҳуҷҷатотон тамом шидагӣ бошад ё ҳуҷҷат ҳам надошта бошен, агар бихоҳед ки граница бирен, айсари нав биёен ҳуҷҷатотона 100% бикунед. номере ки рӯи экранда мебирояд занг занед, қатишон суҳбат кунед. худо хоста боша шуморо кортона буд мекунад. миров нависонда: салом акаҷон, мара суд фарёд кардам. ман Новосибирскдам, 5 сола дорам. аз кадом сабабҳо суд фарёд мекунам? илтимос ҷавоб диҳед, бисёр хавотирам. сабабош мисол ҳолатҳое мешавад ки агар ягон кредит дошта бошӣ, кредита наспорӣ ва ҳамун банке ки ту қарз гирифтагӣ дар суд метиҳад, дар ин ҳолат метавонанд ки аз суд даъватат бикунанд. ва боз ҳастаи ҳолатҳое ки мисол шумо аз Россия берун баромадагӣ нестен, дар ҳолате ки шуморо запрет кардагианд, депортатсия кардагианд. ҳамин ҳолатҳое ва агар ягон проблема худтон накарда бошен 100% бошад, дидтон ки ягон мушкилӣ кардагӣ нестен, метавонед биред ва хубтар аз наздик бифаҳмед. як нафар нависондаи Нашод Ауфи 24: ягон хабар надоред? Не, мутаассифона надорем хабар. Сомон нависондаи: ассалому алайкум ака, бо патен меган дар автошкола хонем. теорияра спори ба экзамен дар город, яъне берондани мошин дар шаҳр, праваи русиро метиҳанд, агар праваи тоҷикӣ дошта бошӣ. ростай? Не, и гап рост нестай. нафарое ки двойное гражданство доранд, ҳамун нафарҳо метавонанд ки рафта мисол ҳамин праваи тоҷикиро дарҳол бигиранд, ба праваи русӣ иваз бикунанд. як нафар нависондае ки дар мигратсиони гостевой навиштагие, метавонам граница бигзанем. вақте ки шумо мигратсиони картаи гости дорен, дар Россия ҳузур дорен, шумо 3 моҳе ки меистен ва мебироен аз Россия, бо баъди 3 моҳ ҳаққи ворид шидан дорем. ҳамин чизҳоро хуб ба назар бигирем ки мақсад ҳозир назорат строгӣ мебошад. Алихонов нависондаи: ассалому алайкум ака,
Загранпаспорта срокаш буд шида посольство рафта наметонам. Москва аз мо 400 километр дур аст. Хел возвращение народи ногирем. Ба посольство рафта ки натони ба Москва, мисол ҳамун ҷое ки ту қарор дорӣ, ҳастай коркунои консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳар як ҷое ки мисол шаҳрай, мисол ёки шаҳракай ҳастанд. Ба ҳамон метавонӣ ки муроҷиат бикунӣ бародар. Як нафар нависондай. Агар баъди 27 ноябр метавонанд хизмат баранд. Баъди 27 ноябр аллакай даъват кунӣ ба хизмат ба анҷом мерасад бародар. Бузургмеҳр нависондай. Ассалому алайкум акай сорбон. Агар ҳозир Тоҷикистон бурай, бояд баъди 3 моҳ пас биёӣ. Агар ки мигратсиони картаи гости доштагӣ бошен, бале, баъди 3 моҳ бояд ки бурем. Ҳаитов нависондай. Салом акара. Мара додарам дар хизмат аст. 1 сол шуд рафтанша. Мара мебаранд. Агар ҳамин 2 бача бошен, не. Агар зиёда аз 2 бача бошен, бале, мебаранд. Орзуҷон нависондай. Салом бародар. Патент супоридам. Ман метавонам то гирифтани патент кор кунам. Агар тибқи қонун ба назар бигирем, не. То ҳамин ҳуҷҷата дастрас кардани шумо ҳуқуқ надорем ки кору фаъолият кунем. Лекин хел ба назар бигирем мардуме ки ба муҳоҷират сафар мекунанд, то тайёр шудани патент ягон ҷо кор кардан мегиранд. Мисол ки барои ҳамун даромадшон бошава якчунин чи. Мансур Уразов нависонда. Салом ака. Ман як бачаям, сардори оилаям. Мара хизмат мебаранд. Не, нафарҳое ки якка писар ҳастем ва худтона документарни сардори оила кардагӣ ҳастем, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошем. Бародарони азиз ва гироми қадри ман, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем то видеоҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.